آیا میدانید вазни зарофа то 900 килограмм мерасад. қадаш бошад то 5,5 метр. зарофаи навзод тақрибан 2 метр қад дорад ва вазнаш 50 килограмм мебошад. зарофаҳо дар як рӯз танҳо аз 10 дақиқа то 2 соат хоб мекунанд. онҳо бисёртар рост истода хоб мекунанд. дар шаҳри феникси амрико тимсоҳҳое мавҷуд аст ки мошин меронанд. содатаринҳое мавҷуд аст ки баъди мурда рафтанашон аз скелеташон оҳаксанд ҳосил мешавад. тавассути фораминифераҳои мурдарафта ки яке аз намуди содатаринҳо мебошанд, сину соли қабатҳои замин ва мавҷуд будан ё набудани нафтро дар қабатҳои замин муайян мекунанд. пирамида, аҳромҳои миср ва баъзе биноҳои кӯҳнаи он аз оҳаксангҳои аз гӯшмоҳӣ ё садафи содатаринҳои гӯшмоҳидор ҳосил шуда сохта шудаанд. дар пулҳои кӯҳнаву фарсуда зиёда аз 500 намуди бактерияҳо мавҷуд аст ки бо вуҷудовардаи бемориҳои зуком, сил, закпарвин ва ғайра мебошанд. дар 1 грамм хок аз 150 000 то 1 миллион адад содатаринҳо зиндагӣ мекунанд. дар 1 гектар замини корам то 8,5-9 тонна фарди содатаринҳо зиндагонӣ мекунанд. як исфанҷ дар як шабонарӯз 20 литр ва тӯдаи онҳо бошад дар ин қадар вақт 1500 литр обро меполоянд. дар уқёнуси яхбастаи шимолӣ яхпораҳо чунон тез об мешаванд ки пас аз 30 сол шояд қутби шимол дохили об монад. آیا میدانید